аз 4 тараф моро дастгирӣ кардан. бувар ки як бозӣ аҷоиб шуд, мо ба ҳисоби 2-1 ғалаба кардем. агар дар бораи финансовӣ проблема гап занем, фикр мекунам ки финансовӣ проблемаи ЦСКА ай финансовӣ проблемаи Равшани клуб да состарай, барое ки оилики давлатӣ доранд. Раҳоҳӯй шаванд тезтар, билетҳо арзон шаванд. Лек новобаста ба финансовӣ проблема дастаи Равшани клуб Истиқлола дар майдони худ шикаст дод. бале бале, ин дастаи клуби марказӣ мебошад, ЦСКА Помир. аз он даста ман бисёр чизҳоро омӯхтам, яъне опыт гирифтам, таҷриба гирифтам, бо ҳамроҳи ту шинос шудам. Айни замон дар мактаби миёна кор кардем, ҳамчун омӯзгори фанни тарбияи ҷисмонӣ ва омодаи дифои ҳарбӣ кор карда истодам. Салом алейкум Амирҷон брат, настроениё чӣ хел аст? Саломатӣ аҳлу оила ҳама тенҷай? Ва алейкум салом бародар ҷавлон, шукрона Алло, ҳама хуб, нағз, оила, фарзанду ҳама тараф хуб ҳастем. Худат хуб ҳастӣ? Фарзанду, оила? Худоро шукр, раҳмат. Ҳама 100%. Имрӯз хостам бародар суҳбат бо дарвозабони Равшани клуб гузаронам, яъне Амир Хаҷимуратов. чӣ хеле ки мо медонем дарвозабони пуртаҷриба ҳамон вақтҳо солҳои 2015 худи дарвозабони Равшани клуб будӣ ва дирӯз ман як видеонавор партофтам. мақсад дар бораи Равшани клуб гап задам. мухлисош хела пайдо шуданд дар канали ман ва гуфтам интереси хуб мешавад ки ҳамроҳи ҳамин бародармон гап занам, барое ки ҳамун солҳо дар Равшани клуб бисёр бозӣ кардем. ҳамхел нест? Бале, бале, дуруст. ана ки дар бораи Равшани клуб бародар мехоҳам камтарак гап занем. мақсад ҳамун давраи худат футбол чӣ хел буд, мухлисош чӣ хел буд ва дастаҳо чӣ хел буданд? хоб ана оиди ҳамин дастаи Равшани шаҳри клуб мухлис бигем, ман дар он ҷо тӯли 3 сол яъне бозӣ кардам дар ҳамин даста. 3 сол бигем зиндагӣ кардам дар он шаҳр, дар клуб. ана даста бисёр дастаи ман фикр мекунам бад нест, бисёр ана бозигари хубам доранд. ана гап дар бораи мухлисо, яъне ки чӣ хеле ки ҳама мо медонем, ба ислоҳ бигем, балечи мисол 12-ум игрок ҳисоб мехӯрад. мухлисошон беҳад бениҳоят бигем дастгирии хубам мекунанд дар вақти бозӣ, дар рафти бозӣ, пеш аз бозӣ, дар ҳатто ки дар тамринҳо омада бигем мухлисӣ мекунанд. Дар тамринҳо дар вақти бозӣ, пеш аз бозӣ омада дастгирӣ мекунанд, дар вақти бозӣ, баъд аз бозӣ бо ҳам. вақте ки мо ки ғалаба кардем мебинанд бисёр ҳам дастгирии хубам мекунанд мухлисош. яъне ки мухлисои дастаи клуба ман бениҳоят эҳтиром мекунам. баъзан фикр мекунам онҳоам низ ба нисбати ман эҳтиром доранд. беҳтарин даста ва беҳтарин мухлис бигем ба ҳисоб меравад. ҳастанд дастое ки бародар вақти тамрини худшонда мухлиса раҳ наметиҳанд, ҳар хел нишини одамое раҳ наметиҳанд. ана Равшани клуб ҳамин ситуатсияда чӣ хел буд? мақсад мегуфт ки ту дуро, ту надуро, вайш дуроя, иш надуроя, иш ҳамсоямонай, иниш мумкин нест, ё ҳамада дарк шудагӣ буд? Не, ҳама он хеле ба фикр мекунам, хеле гапҳо нест. акома мо вақте мо кори фаъолияти мо ҳам бештар дар майдон буд. мо фақат чиро дарк мекардам, чиро медидам, фақат мухлисона дар тамринҳо меомаданд, менишастанд, дастгирӣ мекарданд. ман вақте дар вақти тамрино онҳоро медидам, бо ҳаяҷон омада, бо бештар тамринона зиёдтар мекарданд. вақте дар дарвоза меистам, вақте зарба мезадам, фарз мекардӣ бозия, вақти ҳолати бозия, ин тараф мепарсам, мисол ин тараф ҷаҳиш мекардам, ин тараф хела ҷолиб мегузашт дар вақти тамрин. анаки вақти дар вақти бозӣ, ҳатто ки онҳо як бо ҳамроҳии Шӯҳрат Шонов, он кас Шӯҳрат аввал гап мезанад, ба мухлис аз қафои такрор мекарданд, мегуфтанд ки ҳатто дар ёдам ҳаст ки як шеър мегуфтанд, ана Равшани мо ҷонон аст, ҳам ҷонон ҳам ҷаҳон аст, дар ин мулки тоҷикон номи ӯ чемпион аст, мегуфт дар вақти бозӣ. ман як ҳаяҷон мешудам, гуфта ки як эмоция, як ҳамин боз бештар ҳамин қувват мегирифтам, бештар ана дарвозаро ҳимоят мекардам. бовар мекунӣ? бовар куда. ва якум бозӣ ман дар 2015 дар якум бозӣ, аввалин бозӣ ман дар ёдам ҳаст, 2015 сол бо дастаи
منتخب جوانان وقتش میگفتن وقتش قرانتپه بود حالا که از دسته از خطلان شده اون وقت وقت قرانتپه بود یکم بود در 2015 در میدان ورزشگاه ما پختکار بازی کردیم یکم در یادم است اومدن ما با حساب 1-0 غلبه کردیم در آن بازی اومدن با مخلصان دسته روشن که به نهایت با علا بگیم دستگیری کردن شرگویی کردن دستگیری کردن مقصد که دسته رو به پیش بردن در همونجا من درک کردم که در حقیقت دسته رافشان کلوب مخلصای بهترین در تاجیکستان به حساب می رود اکو دیگر مخلصان هم دسته دیگر دسته مخلصان با یگان خفه نشدن من چیزی که در آن دیدم آن چیزی که عیان است حجت به بیان نیست میگن آخر من چیزی که دیدم من درک کردم همراه مسمو گاو زدم که بهترین مخلص دسته رافشان کلوب به حساب میره در جمهوری تاجیکستان من فکر میکنم انا که برادر از یمیجدا اویدی مخلصوش خیلی که گپ زدیم مخلصی دسته روشن کلوب به نهایت مخلصای عجیب دارن و در карьераи футболӣ мақсад хуҷанд ҳам бозӣ кардагӣ кулоб да бозӣ кардагӣ қурған да бозӣ кардагӣ мистар равшан ҳисо регар ҳамин мухлисои кадом даста ба монанди мухлисои дастаи равшани кулоб буда метавонанд мисол хеле хуҷанд да бозӣ карда мистар равшан да там кадом шаҳра мухлисоша баробар карда метавонӣ ба мухлисои дастаи равшани кулоб шумо дар назар мухлисои дигар дастара ана фархори ноҳияи фархор ба мисли дастаи равшани кулоб шуда метавонанд истаравшани шаҳри истаравшан метавонанд мухлисӣ кардан бисёр аҷоиб мухлисӣ мешавад мо дар он ҷо ҳам бо дастаи равшани кулоб дар он ҷо ҳам бозӣ кардагим ба ҳисоби 4-3 ба ғалаба ҳатто кардагим метавонанд мухлисои он тимҳо монанди дастаи равшани шаҳри кулоб метавонанд шуда ана ки оиди дастаи хатлонҷ хеле ки гуфти бародар вақт вахши қурғонтепа буд ҳозир дастаи хатлон ном гузоштагиана равшани кулоб финал буромадагай ва бозишон ҳамроҳи хатлонай 10 октябр прогнози худат бародар ҳами бозида кадомиш мақсад чемпион мешавад ба фикри ман шахсан ман фикри худам баён кунам ман шахсан ман худам ба дастаи равшани кулоб мақсад овоз медиҳам мухлисӣ мекунам умедвор ҳастам ки дастаи равшани шаҳри кулоб ғолиб мебиёяд ҷоми тоҷикистонро ба даст мегирад хуб анакун охирон клубе ки худат ҳамҷа збор гузаштӣ дар бораи охирон конфликт яъне метонистӣ ки футболни карьерата боз давом тию лек баъди ҳамо збор мақсад бас кардию ва айни ҳол чӣ хеле ки медонем муаллими тарбияи ҷисмонӣ ҳастӣ фанни тарбияи ҷисмонӣ ва ҳамин сабаби асосиша бародар мо метонем фаҳмида мақсад ба мухлисо гуфта метонем ки асосӣ сабабаш чӣ буд ки худат метонистӣ бо давом ти футбола лек мутаассифона баҳс кардем бале ман аз худам боварӣ дорам агар фарз кардем то ҳозира ман метавонам бозӣ карда нигоҳ накарда ба синни сол ба синни соли 40 қадам мезанам насиб иншоалло аввайди худ айни ҳол ман айни замон дар мактаби миёна кор карда ҳамчун омӯзгори фанни тарбияи ҷисмонӣ ва омодаи дифои ҳарбӣ кор карда истодам охирон дастае ки ман ба истлоҳ бигем просмотр да будам збор да будам дастаи тош ноҳияи рӯдакӣ буд аз моҳи январ шурӯъ карда то моҳи ҳамин марта бигем ман дар збор иштирок кардам ҳатто дар бозиҳои ҳамин кубоки федератсияи футбол тоҷикистон як иштирок кардам боз ман гуфта намедонам бо кадом сабаб ё ба онҳо ман писанд наомадам маро ба даста фарз кардем даъват накардам бо ман контракт накардам аз ҳамин сабаб синни сол шуд ман фикр намекунам ки ман синни сол ман фикр намекунам сабаб асосӣ дар синни сол бошад не ман ҳозир ман аз худам боварӣ дорам ман то ҳозира бозӣ карда наметавонам ман баъд бигем ба истилоҳ конкурентоспособни бозигар ҳастам ман вақте ки збора гузаштам аз ягон дарвозабон ё бозигар фарз кардем дар физически машқо дар техника тактически аз онҳо ягон хафо намудам ҳатто ки онҳо аз ман буданд 10 сол то 15 сол аз ман ёш буданд не ки ман аз онҳо хафо намемондам ман то ҳол
аз худам боварӣ дорам, не ки ба чӣ сабаб маро накардан ман намедонам. як хабара бародар пеши гапат бахшиш, як хабара мо шунида будем ки Далер Тухтасунова ай хуҷанд бо фармони аз Федератсияи футбол, яъне ай боло фармон омад ки ҳами бозингари калонсолтона ҷавоб тием. Синни солш аллакай ба чемпионати Тоҷикистон туғрӣ намекунад. Далер Тухтасунова ҷавоб доданд. ҳами фикр хиёл мекунед туғрӣ буд ё ки не? Алако дар бораи Далер Тухтасунов гуфтем сухан мерава. Далер Тухтасунов агар ман хато накунам 5 сол ё 6 сол аз ман майда аст. Алако шумо тасаввур кунед. Чихе ин ман намедонам. Ҳозир бинед Ҷанлоҷи Буфон беҳтарин дарвозабон дар ҷаҳони ба ҳисоб меравад. Ҳол бозӣ кардааст ки ба сини 42 хато накунам 42 тараф 42 сола шуд. Ин гап ман фикр мекунам ин гап ягон дар ягон ҷо гам туғрӣ намегирад ин гапо. Ки ту мақсад синни сол ту рафт ту мисол ҷавоб тенса бозӣ накуна фалон не ин гап хато аст. Ин гап гуфтан дуруст нест. Ин гапа гуфтан шахсан ман чӣ дорам. Акай Саида ба ёд мебиёрем дар дастаи бекар. Акай Саида нигоҳ кунед. Синни чанд солагиша бозӣ кард? Але агар ман хато накунам медонам то синни 42 ё 43 солагиша бозӣ кардагаст мумкан. Бале. Або мо хеле дағал аст ки не ту пиризду ту синни солда ту бас кун. Не ин гап нодуруст аст. Мумкин шояд ки ҳамин фикрат дастаи Куктош кард ки дарвозабон синни солаш ба ҷои расидааст. Не дуруст нест ин нотуғра гап. Ман шахсан бародарҷон дар ёдат боша бахшиш пеши гапат Аҳлиддин Турдиев ЦСКА дар қатъи худмон бозӣ мекард. 40 чанд сола буд бозӣ мекард. Бале. Рустам Хоҷаев бозӣ мекард. Рустам Қурбонов, мисол Раҳматулло Фузайлов, дигар Субҳон Хоҷаев, дигаро нафара буданд ки синни солашон ба ҷои расид, лек онҳо бозӣ мекарданд, маҳорати худро дар майдон нишон медонанд. Ин гап ба фикри ман бародарҷон хеле фикр мекунам. Сабаби асосиш мақсад ки Куктош кати туғрӣ нагирифт, хостан ягон бача ёша гиранд тайёр кунанд. Судада Амирҷон бародар ҷавоб шояд ҳамин фикр карданд ки мисол акбар ман рост гап ман намедонам фикри онҳо чӣ буданд. баъд аз ҳамин сбор бигем ман дигар рост гап таваҷҷӯҳи асосӣ ман дигар фақат ба талабагон шуд дар мактаб дар муассиса шуд. ҳамин фақат барои кор барои мисол мактаб мерам мактаб бо талабон дарс мегузарам. ҳама дигар футбол фақат танҳо мухлисӣ мекунам. тамом мухлисӣ дастаи Равшани Кулоб. Ягон предложение баъди Куктош ягон даста ягон предложение буд ки мақсад дальше бозӣ кунад? Не рост гап бародар ягон дар бораи ин гап дар ин бора ягон гап наст. предложение ягон таклиф ягон нашудааст. агар ки мешуд ман ҳеҷ вақт рад намекунам. новобаста кадом даста бошад кадом дастае набошад таклиф киштам ҳатман меравам. рад намекунам. ҳатман чӣ маҳорате дорам чӣ қуввате дорам ба онҳо нишон медиҳам. ана ки ҳаёт баъди футбол хеле ки гуфти бародар мактаби миёна да кор мекунӣ, аз фани тарбияи ҷисмонӣ дарс мегзарӣ. мактаб да кору фаъолият чӣ хеле? дар мактаб кори фаъолияти ман бениҳоят хуб аст, бад нест. бо талабон ҳам онҳо маро хуб мешиносанд. ман фарз кардем ман ки ҳастам чӣ ҳастам. ман на танҳо тарбияти ҷисмонӣ балки дифои ҳарбӣ омодагии дифои ҳарбӣ ман мегузарам. ба машқу тамринҳои оид ба дифоъ ба онҳо кадам мегузарам. аз ҷиҳати асаб чӣ хеле футболда асабӣ мешавӣ вақти дарс гузаштан. да ман 10 сол Ратанҷон кор кардагӣ маълими фани тарбияи ҷисмонӣ медонам чӣ хеле да фани вазбинай фани аяма ответственияй барое ки як фарзанд як ҷош ягон харошида шава ё хун шава падар модари вай омада ту фарзанди ман маиб кардӣ гуфта метавонад ҳатто судкашӣ кунад. бале метавонад шикоят кунад. мо ҳамавақт дар рафти дарс мо назорат мекунем талабара то ки он дағалӣ накунад. бале аз рӯи асаб бале камтар хаста мешавем. асабҳо камтар хароб шуда ҳастанд. баъд аз кор меомам фарз кардем ҳамин хона дам мегирем. дар мактаб бародар ягон фикр ба сар наёмад ки ягон кружок ташкил кунӣ, мактаби дарвозабона ташкил кунӣ, дар мактаб ба онҳо тамрин омӯзӣ? бале вақте ки дар ин муассиса маро ҳамчун омӯзгор қабул кардан ба кор
дар он ҷо омӯзгори дигар ҳаст, Сафар Раҷабалӣ ном дорад. Он кас дар ҳамон мактаб, дар ин муассиса шогирдонам ҳастанд. Он кас ба ман ҳатто пешниҳод кард ки амқи дарвозабоно ҳаста, як-ду нафар биёед бо онҳо кор кунем. Ман таклифро рад накардам, вале ҳаста дарвозабоно, ман қатъиёшон кор мекунам, ҳастанд. Вале баъд аз мактаб, фарз кунем, баъд аз 10 сол дар як ҳафта 3 бор мегзарам. ғайри ҳамин бародар кору фаъолият дар мактаб, ғайри ҳамин кор боз дар ягон ҷо мақсад кор мекунӣ ё ки фақат мактабда тамом? Не, танҳо дар мактаб тамом, дар ягон ҷо дигар кор намекунам. Ягон ҷо фақат мактаб тамом. Ака дар бораи маошаш ман савол наметиҳам, барое ки маоши муаллимони фанни тарбияи ҷисмониам медонам ба зиндагӣ кам меам боша, хай камтар пакриват мекунад. Лек фурсат истифода бурда ай ҳамин видео мо муроҷиат мекунем ки оилики муаллимои тарбияи ҷисмония бардоранд. Бале, дуруст қайд кардед. Бардоранд. Бале. Лекин ман як гап гуфтам ки фанни тарбияи ҷисмонӣ ана мо ба наздикӣ бигем дар ҳамин моҳи март як семинар баргузор шуд, семинар барои омӯзгорон. Моро таклиф карданд, мо дар он ҷо иштирок кардем. Дар он ҷо дар бораи фанни тарбияи ҷисмонӣ гап заданд ки тарбияи ҷисмонӣ дар ҷои аввал меистад. Бовар кунед. Гуфтам дар давлати Англия, Великобритания як семинари калон баргузор шуда, ҳатто ки таздиқ карданд. Гуфтанд ки тарбияи ҷисмонӣ аз ҳама фанҳо дар ҷои аввал меистад. Тарбияи ҷисмонӣ. Бале. Хелам ҳаст. Мо ҳамҷо тарбияи ҷисмонӣ ба фикрам бейни аз фанни гандаст, барои он ки ба саломатӣ ба ҳама тарафа мусоидат мекунад. Хуб, ана ки бародар бо бармегардем ба ҳаёти футболит. Дар байни ҳамин дастҳои ҷумҳурии Тоҷикистон кадом даста ай ҳама бисёртар ба дарвозаи Амир Хаҷимуратов ҳуҷум кардаги мақсад хеле юзи против там Регар бозӣ кардеси ё против там Хуҷанд бозӣ кардеси там будан ку нападаишои Ҷомихон Муҳиддинов ё Пирмурод Бурхонов против кадомиёшон бисёртар мушкил буд бозӣ кардан, мақсад зарбаи кадомиша бисёртар мушкил буд гардондан? Ман дарост гап як бозиро қайд кардем бо дастаи Парвози Буноҳои Бобоҷон Ғафуров вақте бозӣ мекардем. Дар он ҷо Мансур Ҳакимов буд. Ва Нумон Ҳакимов буд. Онҳо бисёр ҳамлагарон бисёр хатарнок буданд. Як голои мисл зарбаи сахт ҳам зананд. Дард маз. Лек бо дигар даст мастан. Дар он давра ки мо бозӣ мекардем, вахш Контеба буд. Хуҷанд мисл Парвоз, ана Регари Тадаст буданд. Чанд дастҳое буданд ки буданд ҳамлагарои пурқувватам, бозигарои пурқувватам доштанд. Ва бо ногуфта намонад ки дар он давра барои чемпион шудан конкуренсия бениҳоят мушкбай буд. Мубориза байни дастҳо зиёд. Як 4-5 даста буданд ки мубориза мебурданд барои чемпион шудан. Хеле ҳозир ака мулоҳиза гап ман тӯли як сол мешавад ки дар футбол умуман нестам. Ман намедонам ҳозир чӣ гап рафт. Танҳо фақат мухлисӣ мекунам, бозиро тамошо мекунам. Лек гуфтани ҳастам ки бозӣ ки Равшани Кулов бо Истиқлол бозӣ кард, бениҳоят бозӣ хуб кардан бачаҳо. Голҳои беҳтаринам голам заданд. Аҳсан ба онҳо. Боз як бор дигар ба онҳо ғалаба муборак шавад. Ана финал интизор мешем. Финал интизор мешем. Ман умедвор ҳастам ки Равшани дастаи Кулов ғалаба ба даст меорад. Ҷумҳури Тоҷикистонро баланд мебардорад. Ман бениҳоят умедвор ҳастам. Ай фурсат истифода бурда ба воситаи ҳамин видео ба акаи Ғайрат, ба бозингаро Рустам, Ҳасан, Сафик ва мондагӣ дигар бародаро салом расонданем ва бурдборӣ дар финал. Аз номи худам ба ҳамаи онҳо, чи мураббӣ, чи ситоди мураббиён, чи бозингаро, ба ҳама фарз кунам, ба ҳама мухлисо саломи худро мерасонам. Дар бозии финалӣ бигзор ҳамвақт равшан ба пеш, ғалаба ба даст оранд, чемпион шаванд. Ҳамин орзуро ман ба онҳо таманнур дорам, ҳамин чизро ба онҳо. Гап нест бародар. Боз як чиз дига ман дар зарурай шахсан мехостум фаҳмом ва фикр мекунам дига мухлисодам зарур мешавад донистан ҳамина. Дар ҳамин тӯли чанд соле ки бародар худат бозӣ кардӣ, карьераи футболида чанд дастҳо гузаштагӣ, чанд дастҳода бозӣ кардагӣ, ҳаст бозингаре ки ай
ягон даста фарз кардем бисёр чиз гирифтагиае. Фарз кардем там опыти зиндагӣ, там як 3-4 бародаро ка шинос шидагиан, ягон там мураббиш ягон подсказкаи хуб кардагие ки дар зиндагӣ роҳ шавифтагие. Ҳами кадом даста мисол худда бисёртар то ҳол зарур ҳисоб мекунӣ ҳамун даста ва дар ҳамун даста ай ҳамун даста бисёр чӣ худат гирифтӣ мақсад. бале бале ин даста дастаи клуби марказӣ мебошад, ЦСКА Помир. Аз он даста ман бисёр чизҳоро омӯхтам, яъне опыт гирифтам, таҷриба гирифтам, бо ҳамроҳи ту шинос шудам, бо якҷоя дар як даста бозӣ кардем, бо давлати Қазоқистон ба шаҳри Шимкент яъне даъват шуда будем ба як мусобиқа. Ман аз он даста бисёр чизро омӯхтам. Мураббиёи хубам низ буданд. Текич, Абдуғафур Юлдошев ва дигар мураббиҳо буданд. Бо онҳо кор кардем. Ман бисёр чизро аз ҳамун даста бисёр чизро омӯхтам. бовар кунед. Дар он даста агар ман хато накунам, ҳатто хизмати ҳарбиам дар он даста гузаштагиае. Бале. Ана 8 сол ё 10 сол дар он даста бозӣ кардагӣ ҳастам. Фаъолияти кори ман бештар дар он даста буд. Бале. Ва манам бародар оиди ҳамин ЦСКА рости гап ма хеле ки тӯли 2 сол вақти Секич буданда шартнома доштем ва баъд аз он ҳамроҳи акай Алиёр катиям мисол вақти мураббӣ будам бозӣ кардагем, акай Ҳикмат катиям, акай Нумон катиям. Бисёр чи аз онҳо гирифтагиём ва айни ҳол дилум барои ЦСКА месӯза. Барои чӣ бародар? Барои он ки ҳамун вақтое ки чӣ хеле ки худат бародар қайд кардӣ, даста чӣ хел пурқувват буда, чӣ хел бозингарои опытне доштам. ҳозир результата дар социални сетҳо интернетҳода мебинӣ, дилат месӯза. Оиди уровени чемпионати Тоҷикистон чӣ гуфтанӣ бародар? Дар ба оиди ҳамин уровени Тоҷикистон, оиди ҳамин футболи тоҷик, яъне гуфтам он давра то ҳозира фарқияти калон дорад, аз замин то осмон фарқият дорад. Бале. Мо як бор дига қайд мекунем, барои чемпион шудан мубориза мебурдем. Чанд даста муборизаҳо мебурданд. Бале. Дар вақти мо оиди ҳам состав бигем ЦСКА, бозигарои буданд ки Пирмурод Бурҳонов, Зафар Зубайдов, Умед Ҳабибуллоев, Суроб Шарипов, Баҳодир Далер Шарипов буданд. Бо дарвозаҳое буданд ки мо бо ҳамроҳи Насим Баротов аз дастаи Хуҷанд омода буд, Анатолий Староченко буданд. Онҳо дарвоза мо мубориза мебуданд, байни якдигаро конкуренсия буд. Даста пурқувват буд ва чемпионат ҳам низ пурқувват буд. Чемпионат он давра то ин давра беноҳат фарқият дорад. Бале. Уровенша дар назар дорам, фарқият дорад. Бале. Роза охирон результати дастаи ЦСКА ма дар Фейсбук хондам. Ай дастаи Локомотиви Помир шикаст хӯрдан 3-2. Барое ки аллакай чандум тур ЦСКА шикаст хӯрдестай. Ва ман фикр мекунам, намедонам, ё чандум солай мураббиёш алиш мешава. оиди ҳами проблемаи ЦСКА, оиди ҳами барои чӣ ЦСКА фарз кардем ҳами чандум тур бой додестай. бисёриҳо гап мезананд ки бозингарошон ёшанд, бозингарошон опытне нестанд, бозингарои беҳтарин ай даст доданд. ва ман фикр мекунам ки иҷада дигар проблема ҳастае ки зарар мерасонад ба бозингаро. худат оиди ҳамин чӣ гуфтанӣ бародар? Бале, инҷа мо на танҳо фақат инҷа дар бораи бозигар не. Дигар мо шояд бо дигар проблемаҳо доранд. Танҳо ба такя ба бозигар кардан лозим нест. Инҷа дар ин ҷо мисол роли асосан мураббиам бозӣ мекунад. Вақти ман мураббӣ роли асосан бозӣ мекунад. Бале. Лек бозингар мебарад дар майдон. Ки такя не бозингар фарз кунед то ҷавон ҳастанд, бозингаро бо таҷриба надоранд. Не, гуфта намешавад. Шояд проблеми дигаре доранд. шояд мисол финанс проблема бошад, бо ягон дигар бошад. Ман ҳоз гуфта наметавонам. Ман дар он дура нестам. Дар дастаи ЦСКА фарқ кор намекунам. Ман гуфта наметавонам. Лек ин гапро фақат танҳо ба бозингар ё ин ки на шумо дуруст таҳқиқ кардед дар бораи Далел Тухтасунов гуфтем, вай синни солаш рафт, вай пир фалон не гуфтан дуруст нест. Агар дар бораи финансови проблема гап занем, фикр мекунам ки финансови проблемаи ЦСКА ай финансови проблемаи Равшани клубда состарай, барое ки оилики давлатӣ доранд. Лек новобаста ба финансови проблема
дастаи равшани клуб Истиқлола дар майдони худ шикаст дод. бале шикаст дод. За счёт характер ман фикр мекунам. За счёт характер. бале дастаи равшани клуб характер дар ҳақиқат дуруст қайд кардӣ бародар. Характер дора. Именно анами Истиқлолда ва ё дигаxe настрой мекунад. бале Принципиални соперник. хоб бале принципиал соперник ба ҳисоб меравад. бояд як чизро қайд кардин ҳастам. соли 2016 сол мо бо дастаи Истиқлол дар шаҳри Данғара азбаски майдони равшани клуб бояд фикр мекунам як чорабини бояд мегузашт. дар он ҷо банд буданд. иҷозат надоданд ки бозиро дар он ҷо баргузор кардем. ба бозиро ба шаҳри Данғара гузарондем. дар он ҷо бигем состави он қадар пурқувват надоштем. лек мо буромадем ҳама бо якҷоягӣ буромадем. бозиро ба ҳисоби 2-1 ғалаба кардем. дастаи Истиқлол бурдем. низ ман дарвозабон будам дар он бозӣ. бо ҳамроҳи мухлисон ба албатта ки мо ин бозиро ғалаба кардем. он дар он ҷо мо бигем финанса нигоҳ накардем, пула нигоҳ накардем. мо буромадем як даста шудем бозӣ кардем барои шану шарафи футболи мисол клуб. барои мухлисон буромадем бозӣ кардем. ин бозиро ғалаба кардем. лек гуфтам бояд қайд кардам ки баъзе аз мухлисон бовар накарданд ки не мо ғалаба кардем. Не мо шояд фикр кардем не ин бозӣ сохта буд ягон дигар буд. не бародар ман гуфтани ҳастам ки аз ин фурсати муносиб гуфтани ки ин бозӣ ягон мая надошт. ин бозӣ дар ҳақиқат бозӣ шуда гузашт. ҳатто мо ба ҳисоби 2-1 ғалаба кардем. онҳо бозигари 1-2 нафари бозигар номер намекунам буданд ки ҳатто девона шуданд, ашк рехтанд. бо ҳамдигар дар байндоз ҷанг мешуданд. лекин состави бигем Истиқлол бениҳоят состави бақувват буд, пурқувват состав буд. бо дар ҳамон сол дар шаҳри Ҳисор бо Кубоки Африка финал баромада буданд бо ҳамон составшон. мо ғалаба кардем. дар ин ҷо финанса нигоҳ накардем. пул нагӯтем. не инҷа буромадем номус кардем, нанги ҳамшани сараи футболи клуба боло бардоштем дар он ҷо. дар бораи мухлисо гап мезанем бародар. чихеле ки қайд кардид 12-ум игрок яъне мухлисай, лек айни ҳол дар тамоми футболи ҷаҳон чихеле ки тамошо мекунем там Премера Англия, Лига Наций мухлисон нестанд, майдон холияй, ҳатто искусственни овози балелшик мондагиянд ки ҳамон футболисто камтар эмоция гиранд. бемухлис бозия чӣ хел представить мекунад? бемухлис ман бозиро рости гап тасаввур карда наметавонам бародар. хиёл мекунед ё ки тренировка рафтеста ё товарищеский бозия? бале бояд мисол дар фикр мекунам ягон бозии рафиқона рафта, бояд шояд ягон тамрин рафта истода бошад. бемухлис футбол бинед Премер Лига Англия як назар кунед бозӣ меравад бемухлис чӣ хел меравад ки беҳтарин чемпионат дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ҳамхеле бародар. бемухлис оиди мухлисони равшани клуб ҳамеша дар ҳамин ҷумҳурӣ беҳтарин мухлис ба ҳисоб ба шахсан ман ҳамин фикрама дорам. бо дигар мухлисон вай накунанд, аз ман рӯ афтода нашаванд, мақсад фарз кам хафа нашаванд. ҳастанд мухлисони Фархори вақте ки Фархон дар Лигаи Олӣ бозӣ мекард мухлиси беҳтарин доштанд. тарафдори шаҳри Истарахшан мухлиси беҳтарин доранд. бовар кунед вале дар вақте ки мо дар он ҷо бозӣ мекардам дастаи худро ҳамчунон дастгирӣ мекарданд ки бовар кунед хеле бозӣ мешуда. ростига бовар ки ба як хеле вақте бояд қайд кунем соли 2015 дар майдони клуб бо дастаи Регар Тадас мо бозӣ кардем барои ҷои сеюм. дар он ҷо се даста барои ҷои сеюм муборизаи шадид мебурдем. дастаи клуб, Регар Тадас ва Хайри Ваҳда. дошта боша хайр мубориза мебурдем. дар вақти ки бозӣ шурӯъ шуд аз як тараф Шӯрат Шонов буд, дар он ҳам аз як тараф дигар Саъдӣ буд мухлисӣ кард, аз дигар тараф дастаи мухлиси ҳамун фанклуби ва Фархор аз 4 тараф моро дастгирӣ кардан. бовар ки як бозии аҷоиб шуд. мо ба ҳисоби 2-1 ғалаба кардем. ҷои сеюмро ишғол кардем дар он давра. мухлисон бениҳоят мухлисон беҳтарин доранд. баъд аз бозӣ омадан бовар ки не ҳамин иш мебиёд, инаш мебиёд, қучоқ иш мебиёд меқапа. бовар ки не як гуфта ки баъдан гуфта намешавад. шуридан кай бувад монанд дидан то вақте дар он ҷо набошед дар ҳам давра набошед намедонед. мо ҳис кардем ки бениҳоят мухлис доранд. мухлиси беҳтарин ҳам доранд.
لکه بعضی مخلص هم هست که انا که با جونی به من نمیرسم لکه بودن نفر من نامشون نمیگم ممکن شاید نمیشناسم بودن که اگر ما بودن که یک خطای خب این بازی است خطاگی میشه و لیکن بودن مخلصایی که وقتی کم یک اگر خط اشتباه میکردم خطاگی میکردم امیر مثال فلان فلان 12 قبل این خیلی خیلی نه باید نباید خیلی شه برادر خیلی باید وقت دستگیری باید بشن. کشتی مخلص کشتی نه تو در وقت قندی در بگم در وقت خرسانی در وقت بودجت باید دستگیری کنی برادر آها که نه بله بله. انا که برادر کم ترک شخصی دا میگذاریم خیلی که ما میدونیم صاحب فرزند هستی و هر یک پدر فوتبالیست فکر میکنم که آرزو داره که فرزندی رو هم مثل خودش فوتبالیست شوه و خیلی میدونیم در تمام جهان قریب که هستن یک چند فوتبالیستای ستاره و فرزند آنها و مثل پدر پیروی کردگان. فرض کردیم پیتر شمیخل کاسپر شمیخل همراه پدرش دروازه‌بان پدر خودش دروازه‌بان بود و هم دروازه‌بان شد. امیر خاجی مراتov فرزند خودش دروازه‌بان میکنه یا اینکه یگان امپلوی دیگر میمونه یا تماما با فوتبال مشغول نمیکنه فرزند خودش. بله اول بله ما وقتی که ما یک چند بازی بود ما مخلص با همراه فرزندانم در وقت ورزشگاه رفتیم دستار مخلص کردن شخصا درباره همین رفتن شهر کلوب وقتی که در همین جام ففت ماه فوریه برگزار شد کубок جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان در آن شهر رفتن کلوب یک دو بازی در میدان ورزشگاه ایسار برگزار کرد. ما با همراه فرزندم دو پسر دارم هر دو اونها با فوتبال بسیار مایل دارند بسیار هم شوق دارند بسیار فوتبال دوست می‌دارند لیکن بعد درباره امپولا گفتنی هستم که انتخاب در دست خودشان شاید دروازه‌بان میشه شاید بازیگر میشه حمله‌گر میشه یا محافظتگر میشه در دست خودشون لیکن من فرزند خودم همچنین دروازه‌بان نشد دروازه‌بان نشد بازیگر شاید دروازه‌بان نشد نه در کار نیست اتا در یادم اومد همون سخنای سکیچ میگفت که вы вратари میگفت вы не люди میگفت все что есть на поле вы портите میگفت همین گپا در یادم هست برای من نمیخوام که فرزند من دروازه‌بان شود یک گپ برادر یا بسیار گپ میشنوند یا که در زمستان یخ میکنن. هم این است همین است انا فرض کن تو 90 مینوت دروازه رو حمایت میکنی بله در 91 دقیقه تو یک گل خیلی گل سر میتی دروازه‌بان فلان دروازه‌بان بهمدان یا اینکه در سر داخلی که بله دروازه‌بان در جو میایستد البته که خنوم میخوردیم حاضر ما شرایط انا فکر میکنم شرایط خوب شده از میدان‌های سنی هست فرضگوی بهترین هم ما فرض کن دوریم باز با ساختمان رفته است ساختمان اون رفته است دوره که ما بازی میکردیم میدانچه‌های سنی نبود خدا داری بارون میزد بارون میزد در مخصوص برد در تمرین ها چه تر میزدیم لو میشه خنک میخوردیم لرزان نگیریم بعد هم لباسش بسیار معقول نبود بعد از تمرین بسیار لباس میشتیم. خب گپ نیست برادر اگر باوری کنیم و صحبت کنیم ما چندین ساعت میتونیم صحبت کنیم لیکن فکری подписчикам هم کردن در کره اونها فکر میکنم دیری دراز کینو بوری ما تماشا کردن در شاید مونده میشوند و گپ در اون است که ما باید صحبت مونه یک خیلی گذرانیم که آیا مونده نشوند هم خیلی است. بله ایدی همین подписчикои канали YouTube چی گفتنی برادر؟ من یک گفتنی دارم که درباره اویدی همین подписчико انا با کانال جالون نظر ابونه شوید بسیارتر انا برنامه‌های جالبم دارد برادر باور کنید برادر من برنامه جالب اویدی فوتبال اویدی با فرض کنید زندگی دیگر نه شخصا من خودم با نزدیکی صاحب همون زیلون کارتا بگیم شدم گوس پروگراما که دیگذشتی برادر تبریک کردنیم بله با برنامه گوس پروگراما ما همون زیلون کلیشکر به دست آوردم نصیب خدا خواهد با رضای الله خدا خواهد انشالله به نزد خدا میارم سمارا هم با یکجایی میشیم подписчико برادر ابونه شوید هم که گفتم میتونه ابونه شوید بسیار برنامه جالب هم دارد
гап нест бародарҷон. ман худ дар раҳмат гуфтанем ки ин якум випуск, яъне випуске ки мо бо Skype суҳбат кардастем, барнома дар бораи футбол аст. мақсад мо проблемои каме ҳам боша як чанд фоиз проблемои футбола гап мезанем ва дар бораи карьераи ҳамо футболист гап мезанем ва ҳаёт берун аз футбол. ва худда бародар раҳмат гуфтанем, ҳамин якум випуск ҳамроҳи худат кардем, рад накардем мақсад ва табрик карданем. госпрограмма гузашти зелёни книжка ба даст оварди. мо бародар ҳамин самара даем, интизорем, чӣ поддержкая тарафи мо аст, иншоаллоҳ по документатсия ҳама тарафа ҷобаҷо мекунем. худо хоҳад ҳамаш нағз мешавад. в общем гирем дар бораи варзишгарои тоҷик ман як чанд сол пеш барнома карданӣ будам, лек аз сабабе ки бисёриш менависӣ ҷавоб наметиҳанд, занг мезанӣ намебардоранд ё номерошон куштагӣ, намедонам аз чӣ ҷиҳат ё катагӣ мекунанд ё ки намедонам, мухлис аллакай худаш фаҳмед. худат бародар ин барнома пешниҳод кардӣ, розигӣ додӣ, мо сабт кардастем, ана гап задастем, суҳбат ман фикр мекунам нағз гузаштаста ва фикр мекунам ба мухлисо писанд меоянд. баъди финал насиб карда боша бародар, бо ҷони дил финала обсуждат мекунем ва подписчико дар комментария нависанд, бо чӣ барнома мехоҳанд тамошо кунанд. ҳамроҳи амири бародармон мо ҳаракат мекунем дар бораи футболи тоҷик, то чанде информатсия дорем медонем, бо чӣ барнома дар бораи футбол хоҳанд мо ҳамроҳи амири бародармон сабт карда мегузорем. чӣ гуфтӣ бародар? бале, дуруст хат гирем. мо ҳама вақт ташрифтро аз вақт рад намекунем. қай вақте ки лозим ояд, мо ҳама вақт ба суҳбат афсӯзида гуфтем. ҳама вақт мо тайёр ҳастем оиди футбол, оиди дигару дигар, оиди мухлисо, оиди шахсан мухлисои ҳам дастаи Равшани Кулоб ба онҳо чӣ гуфтанем? танҳо пирӯзӣ дар ҷои Тоҷикистон. баъди финал як акаи Ғайрат Мирахмедов, мураббии Равшани Кулоб, розигӣ хича додагиай гуфт, додарҷон гап нест, баъди финал суҳбатмона мегзаронем ва ман фикр мекунам акаи Ғайрат Равшани Кулоб иншоаллоҳ чемпион мешавад ва суҳбати мо ҳамроҳи акаи Ғайрат аҷоиб мегзарад. ва анаи випускмон агар тамошо кунанд, барое ки мо Равшани Кулоб дар бурдборӣ сухан кардагием ва Даврон Тухтасуновам розигӣ хича додагиай. мақсад любой вақт 100% ту бародари мои ҳамроҳи мо бозӣ кардагӣ ва ман ҳамроҳи Даврон ай кӯдакимон як ҷо бозӣ кардагием ва фикр мекунам ин бозингаро бояд ба монанди дигар варзишгаро чихегӯм баланд фикр мекунам гап намезанам. аллакай суҳбати мо рӯзои наздикӣ бояд амхи сабт карда дар канал гузорем ва иншоаллоҳ маш нағз мешавад дар бораи варзиши тоҷик, дар бораи футболи тоҷик, дар бораи бой без правила, дар бораи гӯштин кадом нафаре хоҳад мо випуск карда мепартем. лек аз сабабе ки спеси мо футбол аст, мо фикр мекунем бародар дар бораи футбол зиёд мешавад барнома. хай ба ҳамин бародарҷон то навори ояндая алоқада мебурем иншоаллоҳ. худа эҳтиёт кун, раҳо ҳуй шаванд тезтар, билетҳо арзон шаванд, самои главный, барое ки билет арзон шавад, мардуми тоҷик ба ҳазур ба Россия омада метавонанд. бале, хай бародарҷон худа эҳтиёт кун, то алоқая. раҳмат. хоб, зинда бош ҳама. бошӣ брат, гап нест.